ассалому алайкум дӯстон, хуш омадед ба шабакаи мо. дар ин навор оиди тозатарин ва муҳимтарин хабарҳо аз ҷаҳони ММА гап мезанем. шумо бошед моро бо лайк ва комментариҳои худ дастгирӣ кунед. тобови ҷангори вазни сабуки UFC, ҷангоре ки қариб ӯро ҳама дӯст медоранд, Дастин Бриллиант Порье формаи ҷисмонии худро пеш аз охирон муҳорибааш ки зидди Макс Холлоуэй барои камарбанди BMF мегузарад нишон дод ва бояд қайд кард ки Бриллиант дар беҳтарин форма қарор дорад. муҳорибаи онҳо рӯзи 20 июл дар турнири UFC 318 мегузарад ва муҳорибаи асосии ин турнир хоҳад шуд. Дастин баъди мағлубият дар муҳориба зидди Ислам Махачев бармегардад. Холлоуэй бошад баъди мағлубият дар муҳориба зидди Топурия ва ин муҳориба сеюм муҳориба байни Дастин ва Макс мешавад ва чӣ гуна ки худи Дастин Порье гуфт, ин охирон муҳориба дар карьераи ӯ хоҳад шуд. бепул ҳиҷомат дар шаҳри Москва. ширкати шифофармо ба шумо пешниҳод мекунанд ҳамчунин доруҳои гиёҳӣ барои простатит, қавӣ намудани мардонагӣ, дароз намудани муҳлати ҳамхобагӣ, барои қадро баланд кардан, барои мӯи сар ва риш баровардан, барои фарбе ё хароб шудан, барои меъда, гурда, писариазм ва витилигоро низ пешниҳод менамоянд. боварӣ надоред, худи ҳозир ба номерҳои дар рӯи экран буда занг занед. шифофармо дар хизмати шумо. топови ҷангори вазни ним сабуки UFC Диего Лопес ба дигар ҷангори топи вазни худ Яир Родригес визов дода чунин суханҳо навишт: эй Яир, ман худи ҳозир шунидум ки матчмейкери UFC Хентер Кембел ба ту занг зад ва ту барои муҳориба зидди ман дар турнири UFC ноғча розӣ нашудӣ. кани ҳамон марде ки дар пресс-конференсия рӯ ба рӯи ман истода буд, навиштааст Лопес. ва дӯстон бояд гуфт ки дар турнири UFC 314 вақте ки Лопесро муҳориба зидди Волкановски, а Яирро муҳориба зидди Питбул интизор буд, онҳо Яир ва Лопес байни худ муноқиша карданд. акнун чӣ гуна ки мебинем UFC муҳорибаи онҳоро ташкил кардан мехоҳанд ва Лопес розигии худро додааст. лекин аз рӯи суханҳои ӯ Яир розӣ нашудааст. акнун дӯстон як савол: агар ки UFC муҳорибаи Лопес зидди Яирро ташкил карданӣ бошанд, пас рақиби Волкановски кӣ мешуда бошад? наход ки UFC билохира ба Мавсар чунин имкониятро медиҳанд, чунки ба ғайр аз ӯ дигар ягон ҷанговар нест ки арзандаи муҳорибаи унвонӣ бошад. ва боз шаби гузашта менеҷери Мавсар Евлев Али Абдулазиз гуфт ки ҳоло муҳорибаи Мавсар тасдиқ шудагӣ нест. шумо чӣ фикр доред дӯстон? метавонед фикрҳои худро нависед. Esperando el momento correcto estaba para decirte esto en tu pinche cara, loco. Tú me la vas a pagar a mí por Marcos, güey. Y si me pelas la verga, güey. топови ҷангори вазни сабук UFC Ҷастин Гейҷи метавонад ки карьераи худро ба анҷом расонад агар ки ба ӯ муҳорибаи унвонӣ надиҳанд. оиди ин чиз менеҷери ӯ Али Абдулазиз хабар дод. Гейҷи аз 4 муҳорибаи охирони худ дар 3-8 пирӯз шудааст ва ӯ 2 маротиба ба UFC кӯмак кард. ба онҳо ҷанговар дар кор буд ва Гейҷи розӣ шуда баромад. ӯ худаш ба ман гуфт ки агар ба ман муҳорибаи унвонӣ надиҳанд, пас ман карьераи худро ба анҷом мерасонам. ва медонед, Гейҷи одами принсипиалӣ аст. худи дирӯз ӯ ба ман гуфт ки агар онҳо ба ман муҳорибаи унвонӣ надиҳанд, пас ин маънои онро дорад ки онҳо маро эҳтиром намекунанд. ба ман ҷангори UFC будан писанд аст. ман ин ташкилотро дӯст медорам, лекин фикр мекунам ки ин дӯстдорӣ бояд ки аз ҳар ду тараф бошад. ҳозир ӯ ин чизро аз ҷониби ташкилот ҳис накарда истодааст. худи ман фикр мекунам ки UFC ӯро низ дӯст медоранд ва ба ӯ чизи мехостагиашро медиҳанд. аммо дар аввал мо бояд бинем ки дар муҳорибаи Оливейра зидди Топурия чӣ гап мешавад, гуфтааст Абдулазиз. ва дӯстон, ногуфта намонад ки Гейҷи дар охирон муҳорибаи худ Рафаэл Физиевро шикаст дода буд ки ӯ ба муҳориба зидди Гейҷи ба ҷои Дэн Хукер баромада буд. ба фикри шумо дӯстон, Гейҷи арзандаи муҳорибаи унвонӣ ҳаст ё не? метавонед фикрҳои худро нависед. мо бошем мегузарем ба дигар хабар. варзигари тоҷик ҷангори вазни 61 кг UFC Муин Ғафуров хабар дод ки ба наздикӣ муҳориба мегузаронад. форма дар ҷояш аст. барои муҳорибаи навбатӣ омода шуда истодаем. танаффус намегирем. муҳорибаи навбатӣ аллакай наздик аст, навиштааст Ғафуров. хотиррасон мекунем ки Муин Ғафуров охирон муҳорибаи худро рӯзи 18 январ дар турнири UFC 311 зидди Риня Накамурия бебоғ гузаронида буд ва яке аз беҳтарин муҳорибаҳо нишон дода ғалаба ба даст оварда буд. айни замон ғалабаҳои пайдарҳами Муин дар UFC 2 аст ва акнун чӣ гуна ки мебинем, ӯ барои муҳорибаи навбатӣ омода аст. мо бошад хабарҳои навро интизор мешавем ва ҳамин ки номи рақиби Муин муайян шавад, навор карда пешкаши шумо мекунем. ба худи Муин бошад омодагиҳои хуби беосеб орзумандем. дар ҳамин ҷо дӯстон, навори мо ба анҷом мерасад. фикру ақидаҳотонро нависед. ҳатман дар YouTube канали мо обуна шавед. то боздид, хонобуду сарбаланд бошед.